бо мақсади бартарафсозии оқибатҳои даргириҳои марзӣ ва саривақт бунёду барқарорсозии манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ва иншооти иҷтимоӣ ситоди махсуси вилоятӣ таъсис ёфтааст. таври хадамоти матбуотӣ раиси вилояти Суғд иттилоъ додааст, роҳбари ситоди вилоятӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода буда, ҷараёни корҳои барқарорсозӣ ва бунёди хонаҳои истиқоматӣ таҳти назорат қарор дорад. тибқи дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хонаҳои шаҳрвандон то 1 ноябр омода гардида, бо ҷиҳози зарурии рӯзгор таъмин карда мешаванд. боиси зикр аст, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ барои зарардидагони шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷонғафуров кӯмакҳои моддӣ аз қабили маводи ғизоӣ ва масолиҳаи сохтмонӣ дастрас шуда, корҳои сохтмонӣ дар деҳоти минтақаҳои назди сарҳадӣ оғоз ёфтааст.